ё ҳар як муҳоҷире ки ғайриқонунӣ дар Русия қарор дорад. Бародарони азизу меҳрубон, ба ҳамин хотир доимо ҳушёр ва зирак бошем ки ин ҳами саволҳоро бинед тақрибан 90% ин ҳами саволҳо. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва аз хабарҳои нав шуморам огоҳ бошед. Аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурси 99 рубла рафтесай. Ҳамагӣ 1700 донаи дига билет мондагиай. Нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, як бори дигар я ҳаракат кунед, ақаллан я донаи билет бихарен, мумкин ки пагада билетҳои ма тамом шаванд. Номераи WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номераи WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебирояд. Сумтона партоен, чектона да ҳами WhatsApp равон кунед. Ногуфта намонад, ду нафаре ки билети бисёр мехара, путёвкаи Дубай падаркаш метиҳем. Ҳамагӣ 40 дона приз дора конкурс. Ҳама каса ҳаракат кунед, ма ай шумо боварӣ дорам. Вазорати корҳои дохилии Русия омори будубоши муҳоҷирон дар ин кишварро ошкор кард ва оиди қонуншиканиҳои муҳоҷирон огоҳӣ дод. Зимни конфронтсия омори будубоши муҳоҷирон дар Русия, теъдоди ба қайд гирифташуда ва ё ғайриқонунӣ ва омори ҷинояткорӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Яъне ки мақомоти Федератсияи Русия, вазорати корҳои дохилиш ҳар як муҳоҷире ки сабти ном шидагиай ё ҳар як муҳоҷире ки ғайриқонунӣ дар Русия қарор дорад, ҳамашона муайян кардан ва рӯйхат кардан. Дар маҷмӯъ дар Русия 6.5 миллион шаҳрвандони хориҷӣ ба сар умр мебаранд. Дар ин бора сардори сараясати муовини вазорати корҳои дохилии Русия хабар додааст. Айни замон дар Русия гуфтанд ки 0.5% муҳоҷирони ғайриқонунӣ сабтином нашуда ҳастанд. Аммо мо ба зидди онҳоро пайдо хоҳем кард, гуфт муовини сараясати Федератсияи Русия. Яъне ки дар айни замон шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Русия қарор доранд, кору фаъолият мекунанд ё зиндагӣ мекунанд, 6.5 миллион нафара ташкил медиҳанд ва аз ҳамин шумора 0.4% ғайриқонунӣ дар Русия қарор доранд. Ва инчунин гуфта шид ки ҳар як нафаре ки ғайриқонунӣ дар Русия қарор дорад, дастгир карда шавад ва ба шуъбаи милитсия бурда шавад, ҳуҷҷатҳошона тафтиш кунанд ки дар ҳақиқат беҳуҷҷат бошанд, баъдан аз Федератсияи Русия ихроҷ карда шаванд. Ва чӣ хеле ки ҳозир информатсияи нава ба маълумоти шумо расонидам, вазорати умурии дохилии Русия аз пайи рӯйхат кардани шаҳрвандони хориҷие мебошад ки беҳуҷҷат зиндагӣ мекунанд ё кор мекунанд. Ва бар зами ин намуд рейдҳои муҳоҷирон як хушхабари дигарам гуфтам мегзарем ки аз ҷониби вазорати умурии дохилии Русия гуфтанд, барои муҳоҷироне ки дар Русия қоидавии қонунӣ кору фаъолият ва зиндагонӣ мекунанд, ҳар чиз зудтар барои фарзандҳои онҳо таъмин карда шавад шароити омӯзонидани забони русӣ. Тамошобинони азиз, ибад як ахбороте ки ба маълумоти шумо расонидем. Акнун комментарияҳоро мехонем, бо диққат гӯш кунед. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чизи дигара тавсия метиҳам. Нафарҳое ки бихоҳанд ба границаи Қазоқистон бо нархи арзон сафар кунанд, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, занг бизанед, бо нархи арзон шуморо ба границаи Қазоқистон мебарад. Як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, худо умратро дароз кунад ки дар хизмати муҳоҷиро ҳастӣ. Саломи маро ба падару модарат расон брад. Ҳазор раҳмати калон ба ҳамин гуна нафарҳое ки суханҳои хуб менависонанд ва моро дуруст қабул мекунанд, тамошо мекунанд. ма баҳри шумо ҳаракат мекунам, ма баҳри шумо хизмат мекунам ва умедвор ҳастам ки шуморо дар ҳама кор мара дастгирӣ мекунед. аз шумо боварӣ дорам ва миннатдорам. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, агар имконият бошад конвертҳо аз чанд сомон то чанд сомон мондагӣ ҳастен, агар махфӣ набошад илтимос биген акаҷон. Дар конкурс конвертҳои пули приз мондагием. Конверти 10,000 сомона ҳастай, 5,000 сомона ҳастай, баъд 500 сума ва 1000 сума. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, шавҳари ман бояд граница бирояд, не ки як печати фалшивӣ дорад. Дар граница чӣ мешавад? Дар ҳолате ки агар дар граница ҳуҷҷатҳои шавҳари шуморо тафтиш кунанд, дар ҳамин ҳолат метавонанд ки шавҳари шуморо запрет на въезд бимонанд. Ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошанд. Даниел нависонда: ассалому алайкум ака, дар бораи рубл каме маълумот диҳед. қимат мешава ё не? Ай кор каданам мурдем, пулмон баракат надорад. Оиди қурби асъор чӣ хеле ки медонед, дар канали дигарим, яъне ки Сомониён TJ ҳамарӯза курсаму пешкаш мекунем. Дар ӯ каналам метавонед подписатсия кунед.
як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон ма аз залатая корона сум гирифтам 15000 ҳозир 60000 шуд мара депорт кардагия на сипормош ягон проблема мешава ё ҳамун суми гирифтагима чӣ хел кунам дига бисёр нашава ҳамирам мегуфтен акаҷон агар бихоҳӣ ки ҳамун 6000 зиёд нашава пула пагашат мекунӣ дар ҳолате ки ту аз пардохт кардани пул саркашӣ мекунӣ дар ин ҳолат тура депортатсиярам карда бошанд агар ба суд метиҳанд та як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон як дӯсти наздикам дар ред ғалтидай депортатсия кардиян муҳлати 5 сол ҳозир дар СИЗО маҳкам кай ҷавоб мешавад дар ҳолате ки депортатсия карданӣ мешаванд ба Сахарова мебаранд ба спецприём мебаранд то 1 моҳа манъ мекунанд дери ё ки то 2 моҳа баъдан ба ҷумҳурии Тоҷикистон этап карда равон мекунанд як каси дигар нависонда салом бародарҷон наход суханатро чӣ канам гирифтам билети бозиро гирифтам гап надорам инам хеле одамоида ки мара дастгирӣ мекунанд чӣ хеле ки мо баҳри шумо видео мекунем камакакам боша хизмат мекунем агар шуморо ҳамихе дар дастгирии мо бошен бениҳоят хуб мешавад ки 99 рубл уқадар пули калон нестай бо билет мегирем меҳроҷидӣ нависонда ассалому алайкум акаҷон одама через спецприём роӣ карда бошанд авф да меғалта бевоситаи ҳалномаи суд боша имконият бисёртаре барои дар авф ворид шидан як каси дигар нависонда ассалому алайкум раҳмат барои видео ака ман видваре нишидагим рафтам Тоҷикистон богаштам омадам выездам ҳуй буд ман Тоҷикистон рафта метавонам 5000 штраф дорам пешакӣ раҳмат дар ҳолате ки 5000 штраф дорӣ 5000 рубл штрафта меспорӣ ва баъдан боз аз Россия ворид берун мешавӣ дар ҳолати пардохт накардани ҷарима метавонанд ки тура депортатсия запрет на въезд кунанд як каси дигар нависондаи ака дурӯғ нагӯ охӣ ба худо 27 сола ҳамбоши мебаранд чӣ ба дурӯғ мегӯӣ рости гапа бугӯ мардам хабардор шаванд ту чӣ ба изона мекашӣ қасам мехӯрӣ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон чандин бораи ма ба шумо ҳамун моддаша даже мегум бидроен хитон дар интернет бизанен ҳастай тибқи моддаи 37 қонун дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ синну соли даъватшавӣ дар ҳамунҷо омадагӣ ҳастай юзорсиф нависонда ассалому алайкум бародар созен хубен бародар ростай меган ду кӯдак студентҳо яка писар хизмат мераванд ҳамин ростай бародар илтимос ҷавоб диҳед не рост нестай қариб ки ҳар рӯз ман дар ҳамин бора гап мезанам лекин ҳамин саволҳои такрорӣ зиёд шидан мегиранд инагда ба ҳамин хотир бо айсари нав дар ҳамин мавзӯъ видеои мисол пирра мекунам пешниҳод мекунам лекин баъзе нафарҳоро намефора бо ба ҳамин хотир боз як каси дигар нависонда ассалому алайкум саволе дорам рост аст ки нафарони қонун омадааст ду фарзанд дорам ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ин ҳамин саволҳоро бинед тақрибан 90% ин ҳамин саволҳо дар бораи ҳамин хизматаи дар бораи ду кӯдакдория ба ҳамин хотир ман бисёрша намехонам баъд меге ба саволҳои мо ҷавоб намегардонӣ шуморо ҳам саволҳои такрорӣ бисёр пешниҳод накунед бародаро видеоро бо диққат гӯш кунед ҳар рӯз гап мезанам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад